иштирокчии навбатӣ Назира ва Малика. вақт аз ҳама захираи муҳимтарин дар зиндагии ман аст. захираи вақт ҳар лаҳза, ҳар соат, ҳар дақиқа, ҳар рӯз бебозгашт меравад. вақти ман имконияти ман аст барои сохтани шахсият, рӯҳ ва ҷисм. зиндагии пуршӯру талоши ман бо ин ҳама давиданҳо таърихи тӯлонӣ дорад. имрӯз ман мехоҳам вақти худро дар хонаи бепарасторон бо кӯдакон гузаронам. мехоҳам ба онҳо каме шодӣ, меҳрубонӣ ва таваҷҷӯҳ бахшам, зеро ҳар як лаҳзаи кӯтоҳи ғамхорӣ метавонад дар дили кӯдак умед ва табассум ба вуҷуд орад. бовар дорам, ки бо чунин амалҳои нек мо метавонем дунёро каме беҳтар созем, зеро ҳар амали нек, ҳар сухани хуб ва ҳар нияти пок метавонад зиндагии касеро равшантар гардонад. ба назари ман арзиши инсон на дар дороӣ, балки дар он аст, ки чӣ қадар меҳрубонӣ, самимият ва хайр ба дигарон мебахшад. агар ту сабаби табассуми касе гардӣ, агар тавонӣ ба касе умед бахшӣ ё дилашро гарм кунӣ, ин аллакай як муваффақияти бузург аст. ҳар рӯзи ман набарду сабқату озмоишҳост. шаҳр, одамон, масъалаҳо ва монеаҳои зиндагиро ман бо шуъур ва зеҳни як одами солим пазируфтаам. ман омодаам, ки қуллаҳоро фатҳ кунам, дилҳоро тасхир созам ва аз дасти зиндагӣ ҷоизаи инсониро бигирам. зиндагии ман ҷоизаҳои зиёд дорад. ҳамин қомати боло, чеҳраи зариф, рӯҳу ҷисми солим низ ҷоизаҳои бебаҳои мананд. пушти ҳар ҷоиза як набарди пинҳон аст. зери ҳар набард заҳмати пинҳон аст. ҳар лабханд, ҳар боздид, ҳар мулоқоту маҷлис, ҳар саҳнаву пушти саҳна, ҳар гуфтугӯ бо аҳли ҷомеа маро барои шинохтани худ ва зиндагии шоиста омода мекунад. ва боз ҳам ҳамон савол: то куҷо мерасам? шояд то баландии он офтоб, ки ҳар саҳар зиндагиамро равшан мекунад. шояд то остонаи фақат як дил. роҳ ҳанӯз бепоён аст. малика, мо ҳозир навори шуморо дидем, аммо нафаҳмидем. яъне саҳми шумо дар ин навор баҳри чӣ буд, баҳри кӣ буд? яъне чӣ кор кардед? чӣ мехостед гуфтан бо ин наворатон? ман дар навори худ хостам, ки кӯмаки хурдакакеро барои ятимон расонам ва дар ҳамзамон намуна бошам барои фарди насли оянда ва либоси миллии тоҷикиро дар он ҷо ҳамчунин камтар нишон додам. маликаҷон, ташаккур барои навор. ҳамин таҷриба ба ҷаҳонбинии шумо чӣ таъсир расонд? яъне вохӯрӣ бо кӯдакони ятим, бепарастор монда, хонаи кӯдакон, муҳит ва кадом лаҳза дар ҳамон ҳолате ки шумо бо кӯдакон будед барои шумо хотирмон буд? барои ман аз ҳама хотирмон он буд, ки ман вақте рафтам, онҳо хеле хурсанд шуданд ва бо як ҳаяҷон ба тарафи ман давида маро ба оғӯш гирифтанд ва хеле розӣ буданд. бо онҳо бозӣ гузарондам ва аз аҳволи онҳо бохабар шудам ва аз хурсандии онҳо хеле шод гардидам. дар бораи ҳамин кӯдакон чӣ маълумот гирифтед? онҳо кӯдаконе буданд, ки бепадару модар буданд, аммо мо ҷавонон бояд ҳамавақт дастгири ин гуна кӯдакҳо бошем, чунки онҳо ба дастгирии мо ниёз доранд, гарчанде ки онҳо падару... малика, ташаккур. онҳо бепадару модар нестанд. онҳо падару модар доранд. ятим буданд. не, ятим нестанд. онҳо падару модар доранд. ташаккур. китоби тоҷиконро кӣ навиштааст? бобоҷон ғафуров.
تشکر زیاد. ما ادامه میدهیم. اشتراکچی نوبتی سنگزاده نیگینا. برای جوانان زیبا باشن جوانان جوان نیستن. Vay kapuşuydu. Rahmat. Нигина, здравствуйте. Сейчас я чуть-чуть буду говорить, потом к вам перейду. Я бы хотел поблагодарить организаторам этого мероприятия. Огромное еще спасибо за то, что ежедневно, благодаря вашему проекту, эти девочки заставляют улыбаться людям, которые давно уже не ощущали эти эмоции. Вот спасибо большое организаторам за то, что даете второе дыхание новых воспоминаний, новых шикарных живых эмоций. Вот ради этого стоит вот сидеть здесь и просто наслаждаться моментом, который сейчас происходит. Вы нам дарите такое счастье. Нигина, спасибо тебе огромное за то, что заставила улыбнуться этой женщине, подарила телевизор. Ладно, это про материальных я вообще молчу. Она была настолько счастливая. Это видео просто заставило меня мурашиться. Я не знаю, сын был просто в восторге, когда сказал, что мама такая красивая. Разве это не счастье, друзья? Спасибо вам огромное. Огромное спасибо.
Я сейчас не буду играть роль злого полицейского. У меня будет короткий вопрос. Знакомы ли вы с иностранными языками и какими? Потому что это сейчас в современном мире очень важный аспект. Очень важный. Ответьте, пожалуйста. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Я владею русским языком и английским. Знать хотя бы плюс один язык для каждого из нас – это очень большой плюс. Президент наш, уважаемый Эмомали Рахмон, всегда говорит, что, пожалуйста, учите языки. Учите языки, потому что таджики, они, по сути, скажем так, супер-супер талантливые и культурные люди на этой планете. Это факты. Это факты. У нас такая богатейшая история просто. Поэтому мой вам совет – качайте еще, пожалуйста, английский язык. Это вам же для вашего будущего очень жирный плюс. Спасибо. Обязательно. Ташаккур. Нигинаҷон, амин ман савол дорам. Кори хайр ба фикри шумо ин вазифа аст ё ин ки эҳсоси дил? Не, ин эҳсоси дил барое ки ӯ бояд аз таҳти дил шавад, на ин ки хоса ки мо вазифадор нестем ки ин корро кунем. Ӯ аз таҳти дил бояд шавад. Барои чӣ вазифа нест? Барои чӣ вазифадор нест? ҳамчун як фард, ҳамчун як инсон. ӯ вобастагӣ аз мо худамон дорад. барои чӣ инсонҳо ба якдигар ғамхорӣ мекунанд? барое ки мо инсон ҳастем. Ташаккур. Нигинаҷон, салому алейкум. Ассалом. Як савол дорам. Ба фикри шумо чӣ чиз пирсолонро бештар хурсанд мекунад? меҳр, муҳаббати фарзандон. Тамом? бо чӣ? ба фикри ман ҳамин қадар. Ташаккур. Thank you very much. Ходжаева Динора. салом дӯстон, ман Хоҷаева Динора ҳастам ва ман имрӯз хостам яке аз нисфи орзуҳоямро амалӣ намоям ва каме ҳам бошад мехоҳам кӯмаки худамро расонам. Рафтем. инҷо хонаи амаки Муҳаммад Юнус ва холаи Гавҳар мебошад, ки дар ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Махсумов Акбар зиндагӣ мекунанд. оилаи онҳо аз 6 нафар иборат буда, соҳиби як писар ва як духтар мебошанд. фарзанди калонии онҳо Раҷабмурод соли таваллудаш 1992 мебошад. ӯ аз сабаби бемории рӯҳӣ чанд сол мешавад ранҷ мекашад, гарчанде ки роҳ меравад ва дар байни мост, аммо дар дили ӯ ҳанӯз ҳам як ҷавони пур аз орзуву ҳавас зинда аст. ҳолати зиндагии ин оила бисёр душвор аст, аммо бо вуҷуди ҳамаи сахтиҳо онҳо умедро аз даст надодаанд. ман имрӯз ба ин оила як чанд чизҳои зарурӣ ҳамчун хайрия овардам, то каме ҳам бошад дили онҳоро гарм намоям. хӯроки шоми имрӯзаро ман бо дасти худ омода кардам, бо як нияти пок, то ин хона каме гармтар, каме равшантар ва пур аз меҳру муҳаббат гардад.
дар якҷоягӣ нишаста бо ҳам хӯроки шом хӯрдем. лаҳзае ки шояд оддӣ менамояд, аммо барои ин оила як хотираи гарму фаромӯшнашаванда гардид. дар охир ман ба онҳо як тӯҳфаи хурдакак, танӯри электронӣ яъне духовка тақдим кардам, то дар оянда низ ин хона бӯи нону гармӣ дошта бошад. онҳо ба чашми пур аз ашк маро дуо доданд ва ман дарк кардам, ки баъзан хушбахтӣ дар чизҳои хеле оддӣ пинҳон аст. هدایت الله همه وقت همیشه دست دراز باشه. هدایت الله نگاه دارتونه چه مراد و مقصد داره به مراد و مقصدتون برسه. ассалом. ассалом Динора, бисёр як навори таъсирбахш, ташаккур. агар шумо имконият медоштед дар ҷомеа як чизро тағйир диҳед, он чӣ мебуд? меҳру муҳаббати худро ба дигарон додан ва то чӣ тавре ки дастам расад кӯмаки худамро ба дигарон мерасонам. бояд мо инсонҳо бо меҳру муҳаббат бошем, якдигар фаҳмӣ дошта бошем ва якдигарро кӯмак намоем. Динара, шумо ки аз аввал аз интихоб дар ҳамин озмуни миз душанбе иштирок мекунед, ҳамин озмун махсусан шахсан ба шумо ҳамчун иштирокчӣ, шумо аз ин озмун барои худ чӣ омӯхтед? дунёи шумо дигар шуд, фикру ақидаи шумо дигар шуд, фаҳмиши шумо дигар шуд, яъне чӣ барои худат гирифтӣ? ман аз ин озмун бисёр чизоро омӯхтам, аз духтарон, аз муаллимон, одоб, суханварӣ ва ғайраҳо. динора, ташаккури зиёд. ман аз видеоролик сухан мекунам, чунки бисёр таъсирбахш буд, бисёр хуб буд. агар дар ҳаёт ҳамин хел бошад, фикр мекунам ки ниёзмандон, рӯҳияи онҳо, дили онҳо ҳама вақт аз ҷониби аҳли ҷомеа, шаҳрвандон бардошта мешавад ва худашонро танҳо ҳис намекунанд. кӯдаки маъюб доштан бисёр як кори сангин аст барои модар, барои оила. чигуна ки пешвои миллат доим таъкид мекунам ки кӯдаконе ки бемор ҳастанд ба оила хусорот бештар меёранд ва таъсири онҳо ба тамоми аҳли оила мерасад. вақти дидани чунин гурӯҳи шахсон, яъне маъюбон, ниёзмандон шуморо чӣ гуна эҳсос фаро мегирад? ин як эҳсоси аламовар аст, чунки ягон кас намехоҳад ин чизро ки ҳамин хел таваллуд шавад ё ин ки ҳамин хел зиндагӣ дошта бошад. ва мо бояд каме ҳам бошад, дастамон расад, мо ҳамин хел одамҳоро кӯмак намоем. бузургии модарро эҳсос накардед? кардам. ташаккур. саломат бошед. ташаккури зиёд. қодирова Ясмина.
ин танҳо варзиш нест. ин қадами аввал ба сӯи орзуҳост. имрӯз мо ба ятимхона омадем ки ин роҳро бо кӯдакон оғоз кунем ва бозӣ кунем. на танҳо барои бозӣ, балки барои он ки якҷо хандем, ҳаракат кунем ва эҳсос кунем ки мо як даста ҳастем. қадами аввал ҳаракат, қадами дуюм дастгирӣ ва қадами сеюм боварӣ ба сӯи орзуҳо. шояд дар зиндагӣ лаҳзаҳое ҳастанд ки шумо худро танҳо ҳис мекунед. шояд баъзан касе нест ки ба шумо гӯяд ту метавонӣ. аммо имрӯз ман мехоҳам ки шуморо инро донед. ҳар яки шумо қавӣ ҳастед, ҳар яки шумо арзиш доред ва ҳар яки шумо орзуе доред, ки ҳақ дорад амалӣ шавад. натарсед аз ҳаракат кардан, ҳатто агар қадами аввал хурд бошад, чунки орзуҳо танҳо он вақт зинда мешаванд ки шумо ба пеш ҳаракат мекунед ва ман ба ҳар яки шумо боварӣ дорам. ассалом. ясмина салом, аҳсан. бисёр як навори хуб буд. шумо чӣ эҳсос кардед дар вохӯрӣ бо ин кӯдакон ва чӣ маълумот дар бораи ана ҳамин муассиса гирифтед? шумо гуфтед ки ман омадам ба ятимхона. ин ятимхона нест, хонаи кӯдакон. не, хонаи кӯдаконам нест. маркази дастгирии оила дар шаҳри душанбе. чӣ маълумот гирифтед? чӣ гуна оилаҳо ба ин марказ ниёз доранд? рости гап, ман бори аввал нест ки ба ин марказ омадам. ин кӯдакон аллакай манро мешиносанд. агар бори аввал наомада бошед, пас маълумоти пурра бояд дошта бошед. бори чандум аст ки омада онҳоро хабар мегирам, аз аҳволашон пурсон мешаванд ва танҳо метавонам гуфта ки ин мактаб интернати хонаи кӯдакон мебошад. маркази дастгирии оила аст, яъне ки занҳое ки худашон танҳо фарзандоро ба воя мерасонанд, шавҳарҳояшон дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд ё ин ки дар ҳабс ҳастанд ба муҳлати тӯлонӣ. ин марказ барои ана ҳамин гуна занҳо таъсис дода шудааст, модарон. пас шумо маълумот надоред дар бораш. ташаккур. ясмина ҷон, ассалому алайкум. ваалайкум салом. ба назари шумо бозӣ ва таваҷҷӯҳ барои ин кӯдакон чӣ аҳамият дорад? аҳамияти калон дорад. аввалан варзиш ин гарави саломатист ва кӯдакон бо ҳам бозӣ карда худро танҳо ҳис намекунанд ва чӣ хел гӯям, байни онҳо меҳру муҳаббат пайдо мешавад, то мисли бародар хоҳар бо ҳамдигар бошанд, бозӣ кунанд. ташаккур. ғамгин нашаванд. саломат бошед. Ташаккур зиёд. Ее поступки оставляют след. Спасибо, дорогая. Встречаем следующую нашу участницу. Мальвиночка.
ҳар рӯз мо қатра ба қатра оби тозаро аз даст медиҳем. Дарёҳо, кӯлҳо, каналҳо оромона бо мурури замон вайрон мешаванд, ғарқ мешаванд. Табиат садо намедиҳад, аммо ранҷ мекашад. оби тоза ин масъулияти ҳар яки мост. ҳама чизро метавон тағйир дод ва тағйиротро бояд аз худ оғоз кунем. ҳар як қатраи об, ҳар як дарахт, ҳар як қадами пиёда аҳамияти бузургеро дорад. Аз худ оғоз кун. Зиндагии экологӣ ин зиндагиест, ки мо ҳар рӯз худамон интихоб мекунем. На танҳо як захира аст, он манбаи ҳаёт аст ва сарнавишташ дар дасти ҳар яки мост. Ассаламу алайкум. Алейкум ассалам. У вас очень важная работа. Я вас с этим поздравляю. Это очень важная профессия. У меня, к сожалению, для вас, мне кажется, будет вопрос на английском языке. Мне кажется, вы справитесь с легкостью. How important to live in an eco-life country nowadays? Important because I think clean water is our foundation, because our life and future health and nature future depended it's on cleaning. It's if weather cleaning, it's water cleaning depended. It's on cleaning. What if I say that all this depends on us? So we need to respect ourselves, be clean, be helpful, and be respectful for our nature and our country, and take care of all of this stuff. Yes, of course. We must clean every place and clean up after. Clean up. Yes. Yeah. Thank you very much. Well done. Thank you so much. Thank you. Мальвина, салом. Ассаламу алейкум. Бисёр як навори хуб буд, актуалӣ барои имрӯз ва тоза кардани соҳил, бахусус соҳили дарёи Душанбе. Шумо кули ҷавонон буд, а? Навори шумо аз кули ҷавонон буд. Бисёр хуб. шумо чӣ гуна метавонед мардумро, таваҷҷӯҳи мардумро ба анамин лоиҳае ки шумо тартиб додед, яъне тоза кардани соҳилҳо, напартофтани партовҳо дар ҷойҳое ки муқаррар нашудааст, ҷалб кунед?
барои он ки об тозагӣ аст, аз об ҳама чиз вобастагӣ дорад, табиат, саломатии ҳар як шахс ва ман мехоҳам ки мардумро бо ин навори худ ҷалб намоям, то ки тозагиро риоя кунанд ва чигуна партов напартоянд дар ҳар ҷо. Яъне бисёр вақте ки мо мебинем шумо кадом методологияро истифода мебаред? Шумо хеле ҷавон ҳастед, ман мефаҳмам, лекин фикр кунед. шахсан ман дар хобгоҳ меистам ва кӯшиш кардам ки дар назди ҳамон ҷо партов, махсус як партов харидорӣ намудам ва дар он ҷо гузоштам. Бале, вақте ки мардум гузаранд аз он ҷо, партовро дар берун наёд, дар ҳамон партовҳо партоянд. Дар об бисёр вақт мешавад ки кӯдакон ё ин ки наврасон ҳамин партовҳои худро дар об мепартоянд ва ман партовҳоро мондам барои он ки дар партов партоянду дар об не. Шахсан манам хел кардам. Путии партов гузоштам, бале. Ташаккур барои иштирок. Ташаккури зиёд. накӯкорӣ ҳусни ҳар як фард аст. аҳсан ҷоном, ташаккур. ҳамакнун иштирокчи навбатиамонро пешвоз мегирем. Сумайя. баъзан дил оромона мефаҳмад ки хушбахтӣ на дар чизҳои калон аст. Он дар лаҳзаҳои хурд аст, дар нигоҳе ки туро мефаҳмад, дар дасте ки ором туро нигоҳ медорад. дар дунёе ки ҳама мешитобанд, онҳо танҳо як чизро интизоранд: касе биёяд ва дар паҳлӯяшон бимонад. бе шитоб, бе суханҳои зиёд, фақат бо дил. ин ҷо ҳар як табассум ҳақиқист, ҳар як оғӯш на танҳо одат, ин оромист, ин амният аст, ин муҳаббат аст. он чизе ки барои мо оддӣ аст, барои онҳо орзу аст. касе бубинад, касе гӯш кунад ва қабул кунад ҳамон гуна ки ҳастанд. ва дар ҳамин лаҳзаҳо як ҷаҳон сохта мешавад, ҷаҳоне ки дар он онҳо танҳо нестанд. ин кӯдакон дилро оромона тағйир медиҳанд ва меомӯзонанд ки чӣ гуна воқеӣ зиндагӣ кунӣ, бе ниқоб, бе тарс, бе шитоб. ва ту мефаҳмӣ ки ту ба ин ҷо на барои наҷот додан омадаӣ, балки барои будан. ва шояд ин барои онҳо ҳама чиз аст. мо меоем фикр карда ки муҳаббат мебахшем, аммо меравем бо дарке ки баъзан як нигоҳ, як ҳузур метавонад як зиндагиро равшан кунад. Сумайя, ин чорбоғ буда ба фикрам? Асалом. Хонаи майбун. Барои кӯдакон. Ташаккур барои навор. бисёр таъсирбахш аст. вақте ки сухан дар бораи шахсони имконияташон маҳдуд меравад, бисёр таъсирбахш мешавад. барои чӣ анамин самтро интихоб кардед, самти чорбоғ, ва чӣ таассурот гирифтед?
барои худатон чӣ таҷриба гирифтед аз ҳамин лоиҳа аз ҳамин наворе ки худатон омода кардед? Для начала бахшиш ки ман ба забони русӣ ман мехоҳам фикрҳои худамро пурра фаҳмонам гап занам барои ман мехоҳам на русском языке. Дети с ограниченными возможностями всегда нуждаются во внимании, в любви. Поэтому я решила то, что это будет такой хороший урок и для меня, что так. Я чуточку волнуюсь, поэтому... Не надо, не волнуйтесь. Это был хорошим для меня уроком, то, что нужно жить здесь и сейчас, довольствоваться тем, что у нас есть, потому что иногда у нас бывают моменты, когда мы недовольны тем, что имеем. Так, понятно. Вот ваша профессия, вы дизайнер. Да. Так, в какой сфере вы дизайнер? Я организовываю и декорирую мероприятия. Свадьбы, дни рождения и так далее. Сумая, мебахшед, чӣ душворӣ доред шумо дар забон? Ба забони тоҷикӣ гап задан? Бале. Камтар душвортар аст барои он ки ман мактабро бо забони русӣ хатм кардам, ҳамчун дар корхона, дар кор ба забони русӣ гап мезанам ва ҳамаи одамоне ки дар назди ман ҳастанд бо забони русӣ сухан мегӯянд. Камтар барои ман душвор аст. Мебахшед, ҳамон одамоне ки дар гирду навои шумо ҳастанд, онҳо руса? Не тоҷик ҳастанд, вале чӣ хеле ки мо медонем, ҳама ба забони тоҷикӣ ба забони русӣ одат кардан гап заданам. Ташаккур. Ташаккур барои иштирок. Раҳмат. Доброта – ее выбор каждый день. Спасибо, красавица. Встречаем следующую нашу участницу. Нозук Мо, Бамисли Мо. салом, ман дар пойтахти зебои Тоҷикистон Душанбе ҳастам. боғҳои сабз ва кӯчаҳои обод нишон медиҳанд, ки пойтахт бо ғамхории муҳтарам Рустами Эмомалӣ воқеан зебо шудааст. сипос барои талошҳо ва ғамхории шумо. вақте мо бепарво мешавем, зебои гул мешавад. аммо як ҳаракати оддӣ метавонад ҳамаи чизро тағйир диҳад. ғамхорӣ ин танҳо кӯмак, ин эҳсос аст, ки ту қисми чизи хуб ҳастӣ. табиат ва ҳайвонот ба муҳофизати мо ниёз доранд. бисёр ҳайвонот дар кӯча бехона мемонанд.
мо метавонем ба онҳо бо хӯрок ва об кӯмак кунем. баъзан як косаи об ё хӯрок барои онҳо ҳамаи чиз аст. мо мегӯем табиат муҳим аст, аммо ҳама чиз аз худи мо сар мешавад. як қоғазро бардоштан аллакай таир аст. биёед табиат ва ҳайвонотро муҳофизат кунем. Ассаламу алейкум. Привет, Назукмо. Здравствуйте. Мы тут с коллегами обсуждаем, как вы, как это правильно сказать. Мы все обсуждаем, что вы очень нежная и красивая девушка, как И ваше очень имя. соответствуете прям имени, ваше да? имя, да. Спасибо это очень большое. круто. У меня вопрос такой, с подвохом. Ответьте, пожалуйста, в чем сила? В поддержке. Поддержки кого? Можете, пожалуйста, чуть-чуть пообъемнее ответить на этот вопрос? Я уверен, что вы еще и умничка. В поддержке родителях. Это самое первое. Самое главное, это что родители меня поддерживают. ташаккур нозугмо. ба шумо савол дорам. Инсонро чӣ чиз хушбахт мекунад ба фикри шумо? Хушбахти инсон ин аз аввал падару модараш ҳастанд, хонаводааш ҳастанд, соғ саломат ҳама бошад. Ташаккур барои ҷавобат. Ташаккур зиёд. падару модаратон боварӣ доштаанд ки шумо дар ҳақиқат нозукмоҳ мешавед, барои ҳамин номи шумо нозукмоҳ мондаанд. маро аз аввал писар гуфта буданд. бинед зиндагӣ чӣ хел аст. шумо хеле ҷавон ҳастед. оянда кӣ шудан мехоҳед? чӣ мақсад доред? оянда мехостам юрист шавам, аммо падару модарам намонданд. вале гуфтанд ту хеле нозук ҳастӣ, ту наметавонӣ. баъд мегӯянд забономӯзӣ дохил шавам. донишгоҳи байналмилалии бале, забонҳо. бале. беҳтарин. фикри падару модарам гирифтан зарур аст. бале. баъзан вақт хато намекунед. ташаккур. барои чӣ маҳзан ҳамин самтро интихоб кардед? барои он ки муҳофизати ҳайвонот аз аввал ба мо дар якум ҷо муҳофизати ҳайвонот ҳастанд. шумо дар хонатон доред? бале, мо гурба дорем. бисёр хуб. маълум аст ки чӣ хел подход какой, да, к домашним животным. Спасибо большое. Можно, пожалуйста, простите, что перебил. Назукмо, сейчас все будете в шоке. Вы действительно являетесь 5-кратным чемпионом по тэквондо? Да. А вам удобно нам пока продемонстрировать какие-то навыки или нет, да? Мне кажется, вы в каблуках. Я сделаю. Вы можете? Да, я сниму и сделаю. Тайквандисты на каблуках прыгают. Вау! С удовольствием посмотрим. фарух ки дар он давр набуд, дар он марҳила барои ин аҷиб шудааст. Проект, спасибо вам большое, мисс Душанбе, что показываете, раскрываете такие лица прекрасные. Молодец. Ну-ка, теперь let's do it. Come on stage.
Я прям настаиваю, чтобы вы продолжали в том же духе. Я очень сильно вами горжусь. Вы сегодня мой фаворит. Умничка. Спасибо большое, очень приятно. Ташакур Зияд. Мы продолжаем. Мы идем обедем. Ташакур Зияд. Муродова Мастура. ассалому алайкум. Ман имрӯз дар хонаи кӯдакони ятиму бепарастон номери 1 шаҳри Душанбе қарор дорам. омадам вақтамро ба онҳо гузаронам ва каме ҳам бошад онҳоро хушҳол кунам. салом. نام من مستوره. نام شما چیست؟ نام من متینا. آفرین. من میخوام فهمم که شما در آینده کی میخواهید شدن؟ ملیسک. برای چی میخواهید ملیسک شدن؟ برای که این کسب کنم و من با شما کمی افسانه خونم؟ بابا شلغمچه کاری شلغمچه بزرگ شد نبره پشتی ماما بیبی از پس بابا کشید شلغمچه را عاقبت کن آن را کی رسم کشی را دوست می‌دارد؟ برای یک تیم به پرستار شهر دوشنبه بیایم و امروز آرزوی من عملی شد. ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Мастура, читавре ки ман худатро дар ин қариб гӯем тӯли 3 моҳ мешавад бо шумо ки кор мекунем, ман табассум дар чеҳраи ту кам медидам. доимо ту ҳамин дар дунёи худат будӣ. аммо дар ин навор дидам чеҳраи кушода, табассуми зебо ва ан ҳамон хушҳолии кӯдаконро.
یعنی خوشحالی کردید. بله صمیمیت تو صمیمیت به فکر مادرت با مادرت بودی همین طور خطا نکنم. خودی تو مستورایی که طول 3 ماه تدارکات میبیند، تبسمش رو کم میبیند و دائما مستوره در دنیای خود است. خودی مستوره چی احساس کرد وقتی که به همین نزد همین کودک ها رفت؟ خودش چی احساس کرد؟ احساس کردم که به کودکان کمی هم مهر و محبت نمیرسد. میخواستم که به آنها مهر و محبتی که مادرشان به آنها نشان ندادند، مهر و محبتی خودم را به آنها نشان دهم و وقتی آنها را خوشحال گذرانم. شما در خانه کودکان سنی تا مکتبی نام دارد همین مؤسسه چی دریافتید؟ یعنی شما چی معلومات پیدا کردید؟ این کودکان چگونه کودکان هستند؟ جسور باشید، دلیر باشید. Мы вас не будем Чуть-чуть. задерживать. Спасибо большое. Ташакур. Она пример настоящей человечности. Спасибо, дорогая. Встречаем следующую нашу участницу, Фархунда. баъзан чунин рӯзҳо мешаванд ки намехоҳӣ ҳатто ҳаракат кунӣ. бадан ҳаста нест, аммо гӯё қувват нест. фикр мекунам, бадтар мехезам, бадтар зиндагӣ мекунам, аммо бадтар намеояд. ҳама чиз аз як қадам сар мешавад ва ҳамин тавр ман сар кардам, ҳаракат кардам. ҳар як ҳаракати баданам ба ман нерӯ медод. ман ҳис кардам ки хунам давр мезанад, дилам метапад ва ман зиндаам. ҳаракат танҳо барои бадан нест, он барои рӯҳ ҳам аст. вақте ту ҳаракат мекунӣ, фикрҳои бад кам мешаванд, қувват пайдо мешавад, эътимод ба худ бармегардад. мо ба назди кӯдакон рафтем. бо онҳо бозӣ кардем, давидем, хандидем. он ҷо ман бори дигар фаҳмидам, ҳаракат ин танҳо варзиш нест. чун кӯдакон ҳаракат мекунанд ва бо ҳар як хандаашон зиндагиро ҳис мекунанд. ман фаҳмидам, ҳаракат ин энергия аст, ин муҳаббат аст, ин ҳаёт аст. имрӯз ман медонам, агар ту мехоҳӣ зиндагиро ҳис кунӣ, ҳаракат кун. на фақат фикр, на фақат орзу кун, балки хез, як қадам гузор ва ҳаракатро оғоз кун. зеро ҳаракат ин ҳаёт аст.
ассалому алайкум. Мавзӯи ман ҳаракат ҳаёт аст. Ташаккур Фархунда. Саломат бошед. Навори хуб. Ташаккур. Ҳар рӯз медавед? Қариб ҳар рӯз. Ё фақат барои навор буд? Не, ман ҳар доим бо варзиш ва йога машғул мешавам. Асосан бо модарам. ҳар ҳафта мо бо модарам ба йога меравем. Ман бо навори гирифтаам гуфтанӣ ҳастам ки дар мо бисёри вақт чунин вақтҳо мешавад ки мо наметавонем аз ҷои мо бархезем, мо хаста ҳастем. Аммо як чиз ё ин ки як кас сабаб мешавад ки мо аз ҷои мо бармехезем, мо ҳаракат мекунем, як қадам мегузорем ва як қадами гузаштаи мо на фақат як рӯзи моро, балки тамоми ҳаёти моро дигар карда метавонад. Вақте ки мо зиндаем, мо дар ҳаракатем ва ин бояд ҳамин тавр бошад. Мо ҳар доим бояд кӯшиш кунем, ҳаракат кунем. Ташаккур. Шумо ба шеър, ба назм, ба адабиёти классику муосир чӣ гуна назар доред? назари мусбӣ дорам. Ман то ҳозир китобҳо, асарҳои адабиёти классик ва муосирро нафаҳмидам. Номбар мекардед? бале, аз адабиёти классик ин шоҳномаи Фирдавсӣ, боз асарҳои Абулқосими ҳозир Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, боз Абдураҳмони Ҷомӣ, аз муосир Садриддин Айнӣ, Лоиқ Шералӣ, Мирзо Турсунзода. Кадом асарҳояшонро аз бар намудаед ё мутолиа кардаед? Ман асари шоҳномаро ҳамчун назм хондаам, вале метавонам 4 қатор аз шоҳнома қироат кунам шеър. Марамат. Фирдавсӣ баъди навиштани асараш дар охир чунин гуфтааст: басе ранҷ бурдам дар ин солсӣ, аҷам зинда кардам бад ин порсӣ, намемирам аз ин пас ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам. Ташаккур. Ташаккур барои иштирок. Ташаккур. хушнудиву ояндасозӣ аз ҳаракат оғоз меёбад. Ташаккур ҷоном. инобат иштирокчиамонро пешвоз мегирем ки ном гирифтааст Шаҳрбону. ман иштирокчии озмуни мисдушанба ҳастам. барои ман зебоӣ танҳо дар намуди зуҳурӣ нест, балки дар қалби пур аз меҳрубонӣ ва амалҳои нек зоҳир мешавад. имрӯз ман ба хонаи кӯдакон номи Риду дар шаҳри Душанбе омадам, то ба онҳо якҷоя вақт гузорем ва каме хушбахтӣ тақдим намоем. мо расумӣ мекунем, чизҳои зебо меофарем ва лаҳзаҳои хубро мубодила мекунем.
муҳтарам дӯстон ва шарикон, фонди мо бо ҳадафи кӯмак ба ниёзмандон таъсис ёфтааст ва барои онҳое ки дар ҳолати душвор қарор доранд умед мебахшад. ҳар як кӯмак ин имконият барои беҳтар шудани ҳаёти касе мебошад. аммо фонд ин танҳо ташкилот нест, ин ҳамаи мост ки бо якдигар дасти ёрӣ дароз мекунем. биё якҷоя ҷаҳонро беҳтар созем. Ассалом, Шарбана. Ассалом. Шмо дар шаҳрта учитед? Бале. У меня такой вопрос к вам. What is your purpose in your life? What is your aim in your life? Able? Your Profession. aim, your purpose. Yeah, your goal, your aim, your mission. First of all, I want to live a respectful life in this world. I want to show the happiness. I want to prove the people that by doing great things, we can make this world more greater and improving ourselves by showing love, help and support for the ones who are in need. We're making this world united and more great. Where did you learn English? I have graduated International Presidential School. IPS? Yes. No doubts, it's fine. Thank you. Thank you. Шарбоно, добрый вечер. Добрый вечер. Ваша специальность терапевт, да? Нет, я учусь на лечебном факультете. Пока что у нас нет специальности. По окончании университета мы выбираем сами специальность свою. 6-й курс. Нет, я сейчас на втором курсе. На втором. После окончания 6-го курса мы уже выбираем специальность. 6 курсов, да? Да, да. Вот. Какая у вас самая заветная мечта? Ну, это, естественно, стать знаменитым врачом, достойным, чтобы к тебе обращались все пациенты, и чтобы тобой были довольны твоей работой. Понятно. Спасибо. Шарбону, ташаккур барои навор. Бисёр навори хуб буд. Шумо дар оянда табиб шудани ҳастед. Бале. Табиб бо суханам беморро табобат мекунад. Бале. шумо оё аз адабиёт барои мо чӣ пешниҳод карда метавонед аз адабиёти тоҷик? Ягон шеър? Бале. шеър, наср, порчае агар. Нигар ба он чашми ҳират, на бадон чашм ки ӯ нигари, хоксори аз... Ташаккур. Мактаби русӣ хатм кардед? Мактаби англисӣ. Байналмилалӣ президентӣ? Ҳо, байналмилалӣ президентӣ. Бисёр нафс. Яки забони модарӣ, донистани забони модарӣ бисёр муҳим аст. Вақте ки шумо аз ниёгони худ, аз адабиёт, аз фарҳанг, аз таърихи ниёгони худ бархурдор нестед, шумо пас дар оянда рушд карда наметавонед. Фаруха бинед, ҳам ба забони модарӣ, ҳам ба ҳама забонҳо сухан гуфта метавонад. Ташаккур. Марамат. Шаҳрбону, ҳамин наворе ки шумо кардед, чун ин шаффоф буд, яъне интихоби шумо шаффоф буд, бо хоҳиши худатон буд? Бале, ба хоҳиши худам буд. Хуб, ташаккури зиёд барои иштирок. Таджичка, да? Вы же таджичка? Я метиска, можно еще так сказать. Но вы родились здесь. Да. Вы обязаны знать таджикский Я знаю. язык. Исправьтесь, пожалуйста. Благодарю. Хорошо, Спасибо большое. Она дарит тепло тем, кто в нем нуждается. Спасибо. ташаккури зиёд. иштирокчии навбатӣ Зоирова марҳабо.
аз замонҳои қадим мо як мардуми бузургу тамаддунсоз будем. Мардуми дорои дилҳои гарм, виҷдони бедор ва фарҳанги амиқи инсонӣ. Ин некию меҳрубонӣ дар хуни мо аз азал ҷорист. ҳанӯз аз таълимоти Зардушт ба мо расидааст, ки инсон бояд фикри нек, гуфтори нек ва амали нек зиндагӣ кунад. Ин арзишҳо аз насл ба насл гузашта то имрӯз дар вуҷуди мо зиндаанд ва баъдтар дар дини мубини ислом ин роҳро боз ҳам равшантар кард. меҳрубонӣ ва кӯмак ба ниёзмандон на танҳо амал, балки ибодат аст. аз одамони бузурги муосир мисли Садриддин Айнӣ мегӯянд, вақте ӯ дар Душанбе дар ҷойи хеле оддӣ зиндагӣ мекард, аз ӯ пурсиданд: чаро ҷойи беҳтар намеравед? Ӯ ҷавоб дод: ман ин ҷоям, то ин ҷойро беҳтар кунам. Ин аст андешаи инсонҳои бузург, на гурехтан аз мушкилӣ, балки тағйир додани он. имрӯз низ президенти кишвари мо ҳамчун як шахсияти бузург ҳамеша ятимонро дастгирӣ мекунад ва барои онҳо шароити беҳтар фароҳам меорад. ин барои мо на танҳо ифтихор, балки намунаи пайравӣ аст. маро низ ҳамин гуна тарбия кардаанд. падару модари азизам аз кӯдакиам ба ман омӯхтанд, ки беинтизорӣ чизе дар иваз кӯмак кунам, дастгирӣ намоям ва барои дигарон сабаби нур шавам. ва имрӯз яздони худо ба ман инро бори дигар нишон дод. ман фикр мекунам, ин тасодуф нест, ин тақдир аст. барои ман кор бо кӯдакон нав нест, аммо чунин миқёс бори аввал буд. вазифаи ман иҷро кардани орзуҳои онҳо буд. аввал ба назар осон менамуд, аммо дар асл ин кори осон нест. ин масъулият аст, ин эҳсос аст, аммо ҳамзамон ин хушбахтӣ аст, зеро ту медонӣ, ки баъди чанд рӯз на як, балки даҳҳо дилҳоро хурсанд мекунӣ. як лаҳза буд, вақте ман орзуҳои онҳоро ҷамъ мекардам, онҳо дар коғаз менавиштанд. як духтаре буд, ба ман нигариста пурсид: оё шумо падару модар доред? дар он лаҳза бадани ман ларзид. ман ин дардро як лаҳза дар худ ҳис кардам, зеро ҳеҷ кӯдак дар ин дунё сазовори чунин тақдир нест. ман пеш рафтам ва як писарбача навишт: ман мехоҳам, ки кормандони моро хурсанд кунед. чӣ қадар бузургӣ дар ин дили хурд. шояд ӯ дигар кӯдак нест, шояд ӯ аллакай як марди воқеист бо дили азим. албатта мо ҳам мехостем мураббиён ва омӯзгоронро, ки онҳоро тарбия мекунад, хурсанд намоем. агар ба ин ҳама аз нигоҳи васеъ нигоҳ кунем, ин танҳо як кори хайр нест, ин меценатство аст, на танҳо кӯмак, балки сармоягузорӣ ба ояндаи онҳо. пас чаро мо наметавонем бо як амали нек ояндаи як кӯдакро тағйир диҳем? дар оянда кӣ шудан мехоҳӣ? алиф. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? футболист. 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 коллеҷи варзиш ба мо тамос гиред. лица. доктор. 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 донишгоҳи тиббӣ ба мо низ тамос гиред. ман аз тарафи худам ва аз тарафи ҳамаи хонандагони тена миннатдориамро баён мекунам. миннатдории худамро мерасонам. ман миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам эмомалии раҳмон мерасонам, ки ин қадар моро ғамхорӣ мекунад. ман мураббии интернети рақами 55 деҳаи лучоб 11 сол ҳаст, ки ин ҷониб бо ҳамин нафар писарону духтарон ҳамкорӣ дорам. нишҷӯ зоҳирова марҳабо ба кӯдакони мо низ ёрдами худро расон. имрӯз ман дарк кардам, ки ятимон на танҳо ба чизҳои моддӣ, балки ба муҳаббат, ба таваҷҷӯҳ, ба як дили гарм ниёз доранд. шояд мо наметавонем тамоми ҷаҳонро тағйир диҳем, аммо метавонем барои як кӯдак як ҷаҳон шавем ва шояд барои касе танҳо як лаҳзаи меҳрубонии мо тамоми умрашро равшан кунад. салом ҳайати якамон, салом дӯстони азиз ва меҳмонони гиромӣ. салому алайкум. марҳабо. ин хайрияи якуми шумо аст ва озмун сабаб шуд, ки шумо ба лучоб рафтеду ба кӯдакон кӯмак кардед? ростӣ ин бори аввал нест. тавре ки гуфтам, ба ман
خیرکنی به انتظاری را پدر و مادرم آموختند، چون که پدری من خودش به مادر به وایه رسید و این سختی را در زندگیش دید و به ما آموخت که به انتظاری همیشه نه تنها به کودکا بلکه به آدمی که نیازمند است کمک کنیم. و در نزد لوچاپ یک دهه دیگر است چارباغ، آنجا من یکم بار صنفی خطا نکنم اگر صنف 6 یا 7 بودم، معلمه من وقتی که من دوره طلبگیم با آنجا ما را برد و نشان داد که معیوبان نیست با توجه بله نیاز دارند. تشکر. زینب بیبی کی بود؟ زینب بیبی یکی از شخصیت‌های بزرگ تاجیک بود. او اولین زنی که پرنجه را ترک کرد و برای آوازی و رشد زن در جامعه بسیار دلیرانه محافظه بود. تشکر. مرحبا. اگر شما میس دوشنبه شوید برای پایتخت چی سهم میگذارید؟ یکم آن است که اگر امکانیت می داشتم به دل همه شهروندان باز هم خوبی جاری می کردم تا که ما همدیگر را با خوبی شناسیم و آوازی زنها می شدم، زنان معاصر، آوازی کودکان می شدم، آوازی محتاجان می شدم. شما از جشن‌های ملی چی برخورد دارید؟ خب جشن‌های ملی عید صده، مهرگان، نوروز این یک عید اجدادی ما است، مثل سال نوی. وقتی که شاه جمشید به تخت می براید همان روز نوروز می شود. صده چی؟ صده باشد این 100 روز پیش از نوروز، این یک عید ملی ما است. تیرگان جشن ملی است. بله. در کدام فصل جشن گرفته می شود؟ در تیر ماه. خواهش میکنم تماشابینان محترم. مهرگان چی؟ تیرگان با فکرم که خطا میکنم تابستان. نه؟ تشکر برای اشتراک. تشکر زیاد. تشکر زیاد. یعقوبova مرجانه. هر یک کودک آرزو دارد، اما نه همه امکانیت دارد. کودکانی دارای امکانیت‌های محدود قسم مهمی جامعه می‌باشند و آنها نیز حقوق دارند که زندگی پرمضمون و خوشبختانه داشته باشند. هر یک کودک ناوابسته از حالت جسمانی و روانی خود سزاوار محبت، غمخواری و دستگیری می‌باشد. کودکانی دارای امکانیت‌های محدود می توانند با مشکلات‌های گوناگون روبرو شوند، از جمله مشکلات حرکت، شنوایی یا رشد ذهنی. اما با دستگیری عائله، آموزگاران و جامعه آنها می توانند قابلیت‌های خود را انکشاف دهند و در زندگی موفق شوند. مهم است که برای چنین کودکان شرایط مساعد فراهم آورده شود. همچنین جامعه برای این کودکان با احترام و با محبت نسبت نمایند.
Ассалому алейкум. Марҷона салом. Алейкум салом. Ташаккур барои навор. Барои чӣ маҳзан ҳамин самтро интихоб кардед? Сараввал ман миннатдории худро Маркази иршод ҳастам? Не, маркази ирода. Ирода аст. Бале. Ман сараввал миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат баён менамоям ва муҳтарам раиси шаҳр барои он ки ба мо ҷавонон чунин имкониятҳоро фароҳам намудааст ки мо барои ин озмун аз сабаби ҳамин ба ин озмун омадани ман ба ман як имконият дод ки ман бо чунин кӯдако аз наздик шинос шудам. Яъне бо кӯдакони дорои имкониятҳои маҳдуд ман аз наздик суҳбат кардам, бо модарои онҳо ҳамсуҳбат шудам ва шинос шудам ки онҳо хеле заиф ҳастанд. Онҳо ба дастгирии ҷомеа, яъне ба дастгирии мо ниёз доранд. Лекин онҳо хеле зирак мебошанд, онҳо хеле имкониятҳои хуб доранд. Онҳо метавонанд худро нишон диҳанд, вале ба дастгирии албатта ҷомеа. Ва мо бояд бетараф набошем, ҷавонон каме ҳам бошад, самти худро ба онҳо бояд ёрдам расонем, ёрӣ диҳем, яъне бояд бале саҳми худро ба онҳо пешкаш намоем. Барои он ки хуб, мо фаҳмидем фикри шуморо. Кадом лаҳза барои шумо бо ҳамин кӯдако вазнин буд? Рости гап дар ин ҷо асосан 2 ё 3 то кӯдакҳои камтар ҷиддитар бо бемории ҷиддитар ҳастанд. Дар навор чӣ хеле ки шумо дидед, онҳо худашонро мезаданд, таҳти латукуби худ қарор медоданд онҳо худашонро. Барои ман дидани ин саҳна хеле ҳам душвор буд. Барои он ки ман барои худ чӣ гирифтед? барои худ ман сараввал шукрона гуфтам, албатта, лекин ба модарҳои онҳо вақте ман менигаристам, чӣ хеле онҳо ба фарзандони худ кӯмак мерасонанд, новобаста аз бемориишон онҳо дастгирӣ менамоянд ва фарзандонашон онҳоро муҳаббати модарро ҳис менамояд. Ва ман ба худ як самтро гузоштам ки ҳама вақт бояд кӯшиш намоӣ, новобаста аз саломатӣ, новобаста аз рӯҳияти фарзандат, ту бояд онро ислоҳ кунӣ, ту бояд фарзанди худро ба пешравӣ, ба муваффақият фақат барӣ. Яъне онҳо на мадраса мехоҳанд. Номи зани шоира Зебунисо барои шумо шинос аст? Бале. Чӣ гуфта метавонед? Мисраи шеърие, шоҳбайте ё ки дар бораи ҳаёт ва фаъолияташ маълумоте дода метавонед? Бале, ман метавонам гуфта ки ӯ аввалин зане ҳаст ки озодии занонро эълон намудааст, яъне 8 март. Ӯ озодии занон яъне фаранҷиро партофтааст, ман ҳамин қа маълумот медонам. Зебунисо? Бале, не? Надоред маълумот. Ин Зайнабиби аст, аввалин зане ки фаранҷиро мепартояд? Бале. Зани тоҷик. Хуб. Марамат, Фарохҷон? My question, unfortunately, in the English language for you, but I don't know English. I don't know. Okay, русский знаете? Да, я знаю русский. Хорошо, смотрите, как вы ощущали, когда присутствовали в амплуа вот этих детей, да? Детей с ограниченными возможностями? Да, я себя ощущала очень... Они нуждались в помощи. Они нуждались в окружении помощи. И, конечно же, от матерей они получали помощь, но они еще нуждались, что окружающие тоже должны им помогать. Окружающие должны их поддержать с учебой, конечно же, их возможности. Я вас услышал. Спасибо огромное. Не переживайте, все хорошо. Вы мне обещаете вот что, что помимо проекта «Мисс Душанбе» вы также будете ходить, да. посещать, да. потому что они, как вы уже сказали, в нас нуждаются. Да. Спасибо большое. Спасибо большое. Марҷона, ба шумо савол. Қулаи баландтарини ҷумҳурии Тоҷикистон кадом аст? Қулаи баландтарин? Исмоили Сомонӣ мебошад? Бале, баландиашро метавонед чанд қаст? Мутаассифона не. Ташаккур.
7495 متر است. برای آینده بدانید. کوشش می‌نماید از خود میکنم. Умничка, спасибо огромное. Спасибо. ташаккури зиёд. ва инак хонумон ва ҷонобон, охирон иштирокчи даври нимфиналии мисс 2026 Гадоева Сумая. ба назари ман зебои зан танҳо дар ҳусну ҷамол ё суханони ширин нест. Зебои ҳақиқӣ пеш аз ҳама дар ахлоқи нек, амалҳои шоиста ва рафтори инсонӣ зоҳир мегардад. Зеро суханҳои хуб ҳатто бар рӯи девор ҳам метавон навишт, аммо амалҳои нек ҳамеша дар қалби мардум нақш мебандад. هر یک زن زیبا باشد. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. Сумая, ин ду хонуме ки ҳамроҳи шумо буданд, аниқ коргарои деву ҳастанд? албатта ки аниқ. агар фаҳмем ки ин гуна набошад чӣ? не ҳамин занҳо ҳар рӯз ба ман занг мезананд, мепурсанд Сумая ҷон чӣ кор кардӣ гузашта аз ин. Ман мегӯям ки умедворам ки мегузарам. ҳамин занҳо ҳар рӯз занг мезананд мегӯянд. ту бо онҳо дар куҷо шинос шудӣ? ман ҳамин занҳоро барои ҳамин сабти ҳамин клип сабти ҳамин видео аз раҳ дидам. аз кадом раҳ? ҳамин раҳе ки корҳояшонро карда истодам. охе куҷо? марказ аст вай? ҳамин раҳи дар раҳи барқи тоҷик аст, шаҳри Душанбе. барқи тоҷик? шаҳри Душанбе? бале. чун кам занҳое ҳастанд ки алан хусус
вақте ки дар дев кор мекунанд шабу рӯз кор мекунанд розӣ шаванд ки онҳоро ба салон бурда қошошона кашида мӯяшона ранг карда ва либосҳои тоза пӯшонӣ кам яъне буданд иштирокчиёни ҳамин озмун ки бисёр бо ҳамин душвориҳо дучор шуда буданд. аз ҳамин лиҳоз ман ба ту ҳамин саволро додам. лекин ман хеле кӯшиш кардам ки ҳамин занҳоеро ёбам ки розӣ шаванд. ташаккур. Сумайяҷон, як кори хуб кардӣ. Ҳамин румолошона тоҷикӣ басти, бисёр кори хуб кардӣ, насб кардӣ. Яъне пешгирӣ аз фарҳанги бегона, пӯшидани либоси фарҳанги бегона ки бисёр ривоҷ ёфтааст дар байни занону бонувони мо имрӯз мутаассифона. агар проектатам лоиҳатам ба ҳамин мебахшидӣ бисёр хуб мешуд. инам кори хайра савоб аст. яъне роҳнамои дурусти занону бонувон ба як роҳи дуруст, яъне ки баргардондани онҳо аз бегонапарастӣ. Ташаккур. Ташаккури зиёд. аз адабиёт, санъат, фарҳанг чӣ бархӯрд дорӣ? ҳозир дар муассисаи таҳсилоти умумӣ таҳсил мекунӣ? Бале. хонандаи синфи 11 ҳастӣ? Бале. аз рӯи маълумотҳо дар Хатм монитор кунанда дида ҳастам, истода? бале. хуб, адабиёти классик, адабиёти муосир. кадом шоиронро медонӣ, мешиносӣ, нависандагон? Абу Абдуллои Рудакӣ, устод Абу Абдуллои Рудакиро, устод Лоиқ Шералиро ки мактаби мо ба номи Лоиқ Шералӣ аст. Бале. боз Абулқосими Фирдавсӣ. аз эҷодиёти онҳо шеър гуфта метавон? Бале. мумкин аст дар васфи Абу Абдуллои Рудакӣ шеър гуфтанд. гар ман хостам шеър гӯям ба рудакӣ мегуфтам, агар ғазалҳо ҷӯям аз рудакӣ меҷустам. сарвари адабиёт рудакист, оғози фалакиёт рудакист, агар устод ҷӯям ки кист аз он рудакӣ меҷустам. ман ҳам як ошуфтае ба эҷодаш хуфтае, дар оламу башаре ман рудакӣ меҷустам. Ташаккур. Сумайя ин шеъра ки навиштааст? ин як духтари ҷавон аз Республикаи Ӯзбекистон. аз худи рудакӣ шеър намедонӣ? аз ашъори рудакӣ шеър намедонӣ? кани як ба хотир биёр. метавонам гуфта. дилам хоҳад равам бар кӯи модар, вуҷудам пур шавад аз бӯи модар. тамоми рӯи дунёро бигаштам, надидам рӯи хуш ҷуз рӯи модар. ташаккур барои иштирок. ташаккур зиёд. сумайябону ташаккури зиёд. имрӯз мо хонумон ва ҷанобони азизу меҳрубону гиромӣ, ин лоиҳаи бузург аст ки бо туфайли ин мо имрӯз шоҳиди дар асл хурсандӣ, зебогӣ, накӯкорӣ бо як нигоҳи дил пур аз муҳаббату меҳр. мо дидем ки ин чанд лавҳаҳое ки омода шуд, агар 50 лавҳа омода шуда бошад, 5000 дигар онро дид. ин 5000 дигар онро бо тақсим мекунад ба дигар нафарҳо. 5 миллион мебинад, огоҳ мешавад. ва бо туфайли ин лавҳаҳои зебо мо боз як накӯкориро аз худ мекунем, некиро, меҳанпарастиро, зебогиро. дуруст мегӯям? дуруст, ҳақиқатан ташаккури зиёд мегӯям улуғбекҷон ба ҳар як гулдухтаре ки инҷо баромад кард, маҳорати худро нишон дод ва ана ҳамон видео роликҳое ки мо тамошо кардем, дар ҳақиқат инқадар меҳрубониҳо, инқадар самимият бигзор ки як намунаи хуб шаванд барои дигар ҷавонони кишвар. барои модарони азиз гуфтаниям, сано бодо ба занҳое ки марданд, сано бодо ба занҳое ки марданд, давоми зиндагиро аҳли панданд. ба номардон бидода дарси мардӣ, дами ҳусни заниро кам накарданд. ҳамвора ҳам хе ободу зебо бошед, бо мо бошед.
میگفتید که ما را چی انتظار است؟ марҳилаҳои ҳалкунанда дар ин лаҳзаҳо ҳастанд. Настал решающий этап нашего конкурса. Момент, который держит в напряжении всех. Члены жюри отправляются для вынесения своего решения. И уже совсем скоро мы узнаем имена тех, кто продолжит борьбу за титул «Мисс Душанбе 2026». азизони дилу дида, лаҳзаҳои ҳаяҷоновар фаро расид ва аъзои ҳакамон қарор қабул карданд. Дар ин варақ мо номҳои онҳое ҳастанд, ки онҳо ба финал роҳ меёбанд. Ва биёед натиҷаҳоро бояд фаҳманд. Давайте с волнением узнаем результаты голосования. Жюри идет сюда. Нигини театри Тоджик. Муаллима азиз. Салом алейкум. Хуш омадан, марамат. Акой Камолҷон, Камолҷон марамат. ва Фарух Хасанов. Як ҳафткубӣ кунедон. Барои инҳо ҳам осон набуд. Дар асл осон набуд қарор қабул кардан. А прямо сейчас мы, ведущие Ягуландома и Улугбекджон, озвучим имена тех участниц, которые прошли следующий тур. Можно сказать, уже финал почти. Итак, бурными овациями встречаем первая участница Муминова Ойша. Следующая участница Зокирова Сайора. инак ғолиби дигар Шарипова Муслима. кафкубиё. Ино дар асл меҳнат карданд. Следующая участница Аяз Диана. инак бобос ғолиб Раджабова Сумая. Следующая победительница Масумбекова Томирис. И зря столько плакала. Мы тебя поздравляем, красавица! Молодец, мы продолжаем. Встречайте, Азиза Азизода. Следующая победительница Зухурова Амина. Группа поддержки. Громче аплодируем. Ибодова Самира. Следующая Назарова Джамиля. За кулисами столько радости.
Ой, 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 ой. Сама грация. Қосимзода Мадина. Следующая победительница Субхия Дохирзода. Кавкубиҳои бардавом, кавкубиҳои бардавом. Зиёева Мохшула. Очередная победительница Гоебова Мавзуна. инак иштирокчии дигаре ки бар финал роҳ ёфтааст, Асламова Фариштамо. А также Давлатзода Малогат. Рахмонова Сафина. Хамроева Тахмина. Лутфулоева Сумбул. А также Мирзоева Нозанин. Юху! Громче аплодируем. Поддержим каждую участницу. Финалисток Мисс Душанбе 2026. Каримова Рамзия. Следом Назирова Малика. Ясавулзода Мальвина. Сумая Давлатова. Ашурмадова Нозукмо. Муродова Мастура.
Погромче аплодируем, пожалуйста, нашим красавицам-финалисткам Мисс Душанбе 2026. Хайюмова Фархунда. Ширинова Шахарбону. Ну и предпоследние наши финалистки Якубова Марджона. И наша последняя победительница Гадоева Сумая. آخرین غالبی که به فینال راه یافتند آزمون میز دوشنبه 2026. Мы вас еще раз поздравляем, наши Мубарак красивые бошад. таджички. Мисс Душанбе 2026. زیبا سانمای تاجیکستان. Заслуженные бурных оваций. Все эти аплодисменты вам. Браво! مبارک باشد. باوری داریم که شما باز هم جدی‌تر آماده می‌بینید. در مرحله فینالی موفقیت به شما خواهانیم. Вот оно, результат смелости, труда. Вас живет все самое лучшее, прекрасное. Браво, поздравляем! Молодцы! Прямо сейчас, Улугбекджон, на эту сцену мы пригласим милых девушек. Тех, которые не прошли финал. Под ваши аплодисменты. Не расстраивайтесь, улыбнитесь. У вас все впереди, все получится. Я уверена, я знаю. Вы красивые, талантливые. Молодцы, давайте, давайте. Видите, у вас какая группа поддержки? اشکو هم بینیم اشکی شادی هستید. بینید این کفکوبی ها رو بینید. بانوان ما، گلدختران زیبای ما. اشتراک شما هم یک غالبیت است. مبارکتان باشد. И, конечно, дорогие красивые наши, сегодня мы вас не отпускаем с пустыми руками. У вас есть еще презент. گلدخترانی ما با 7000 سامانی بدولت قرصکای شما برایشان. Еще раз спасибо, милые девушки. Еще раз скажу вам, не расстраиваемся. Вы такие красивые, талантливые. У вас все получится. Ну что ж, Улугбекджон, мы подошли к финалу этого вечера. Огромное спасибо нашим спонсорам и партнерам. ما به انجام این شام رسیدیم و هر یک آن که در اینجا اشتراک کردن عرض سپاس. تشکر زیاد به همه آنهایی که این اشتراکشان را دستگیری کردند و سپاس مخصوص به رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی برای دستگیری این لایحه. عرض سپاس و کفکوبی گرم و جوشان همه ما. Всех вас любим. Не прощаемся. До новых встреч! Таджикистан!